саволи аввалин, агар ки дини ислом дини ҳақ бошанд, барои чӣ яҳудон зиёд ҳастанд аз мо дида? мирзо мепурсад ки агар мусулмонҳо дини ҳақ бошанд, барои чӣ яҳудиён зиёдтар ҳастанд? Якумин ҷавоб: агар бисёр бошад ё фикр кунӣ ки зиёд ҳастанд онҳо, ин нест ки онҳо дар дини ҳақ ҳастанд ва ин фикр ноҳақ аст ва онҳо ҳақ нестанд. ман метавонам ки барои шумо бисёр мисол биёрам. агар шумо пурсед ки аз ҳама мошини беҳтарин дар дунё чӣ аст, Rolls-Royce ё ин ки Bentley. Rolls-Royce дар дунё кам аст ва Bentley ва Maybach ҳам дар дунё кам ҳастанд. аз ҳама зиёдтар барориши автомобили Toyota аст. автомобили хуб нест, мумкин хуб бошад, мумкин бад бошад. барои фаҳмидани хубияш ё бадияш инро бояд таҳсиқ кардан дар кор ки чӣ гуна даруни ӯ аст ва таҳсиқ кардан дар кор ки чӣ гуна кор мекунад ва сори барояш чанд аст ва мотораш чӣ гуна кашиш дорад. баъди ин қадар тафтиш баъд гуфтан дар кор ва на ин ки барои зиёд буданаш дар роҳ, балки соҳиби Rolls-Royce мегӯяд ки мошин ман беҳтарин аст ва намехоҳад ки пули худашро зиёд сарф кунад. шояд надошта бошад ё шояд намехоҳад сарф кунад. аммо ман ба суханҳои шумо розӣ ҳастам. ҳозир дар дунё аз ҳама зиёд яҳудиён ҳастанд. 2500 ё ки 2700 миллиард яҳудӣ аст. мусулмонҳо қариб ки 2 миллиард аст. ман ба сухани шумо розӣ ҳастам. агар ба шариатигирӣ дар ҷои аввал мусулмонҳо меистанд, аз 2 миллиард зиёдтар шариати ислом риоя мекунанд. ин якум стуни дин аст. алҳамдулиллаҳ. қариб ки 75%. агар ки яҳудонро гӯем, қариб ки 5% ё ин ки 10% риоя мекунад дини худашонро. агар ки гӯем чӣ қадар яҳудон дар масҷидашон медароянд, чӣ қадар ҳастанд онҳо? пурсен аз онҳо. онҳо мегӯянд ки чӣ қадар ҳастанд дар масҷидашон ва онҳо бовар надоранд ки Исо худо аст ва бовар надоранд ки китобашон дуруст аст. агар диндориро гӯӣ, онҳо мегӯянд ки яҳудон хуб аст. агар ки мо фикр кунем ки дар дунё аз ҳама шариатро иҷро мекарда ки киҳо ҳастанд, ин ислом аст ва мусулмон ҳаст ки қариб ки аз 1 миллиард зиёдтар шариатро иҷро мекунад. агар ки мо просто сухан кунем, онҳо мегӯянд ки яҳудон зиёд ҳастанд. агар ҳамин хел равад, қариб 5 ё 10 сол пас ҳамон христианҳое ки ҳастанд ҳозир, онҳо шояд исломро қабул кунад. динро ба зиёд буданаш не, ба амал карданаш мефаҳмӣ. қуръон ва библияро агар гирем, агар мо тафтиш кунем, аз ҳама саволҳои дунявиро ва фикрҳои дунявиро ҷавобашро дар қуръон пайдо мекунем ва касе хатогиашро наёфтааст. то ҳол агар мо савол диҳем аз ҳама беҳтарин ва кадом дин аст дар дунё, мегӯяд ислом аст. алҳамдулиллаҳ ва беҳтарин аст. аллоҳ дар қуръон мефармояд дар сураи Ал-Имрон, дини барҳақ ин ислом аст ба Аллоҳ. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.